Салом алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ, дӯстони худо. Худованд ҳифзон кунад, аз намози хуфтан бурмадем. Аз названи видео фаҳмида ки и видеои мо ба ки дахл дорад. Видео обращение сахтат кардагим, Бобиҷон, Боби қанд, Боби блогеро, чӣ хеле худат мегӯй. Ман ягон бор шуморо видео накарда будам. Ман ниятам буд ки Худованд и дафъара у дафъа омадагим, мутаассифона нашид, ҳисоби одаму зиёд будана вақт нашид. И дафъа ина ман ай пеши ҳамҷа видеот кардам ки Бобиҷон, муроҷиати сахте дорам. Ҳам дуот метим аз пеши хонаи Худо, ҳам як ман ба насиҳата нестам, аммо як совети фарзандона. Ман ба шуморо фарзанд мешавам, бачаи шуморо Бобоҷон ном дорад, мисли ман. Боби азиз, Боби қанди ман, аз шумо хоҳиш мекунам, аввал гапҳои сахта бизананд, баъд бо гапи хубат бугум. Аммо чӣ мегӯям, тари мекарди ку биогумус моҳипарварӣ буд, чӣ буд, кирмак лояку мақсад ҳам хеле мекардӣ. Валлоҳи қасам ба хонаи Худо, ҳамаи миллион бор аз ҳамин корҳое ки ҳозир видеои парсоясти барои блогеро миллион бор ва ё хубтаран, хубтар буданд ва одамои хеле ба ақлу одамои хеле хуб шуморо гӯш мекарданд. На як комментарие бад доштӣ, на як комментарие ҷазир доштӣ, ҳама фақат таъриф, раҳмат мегуфтанд. Ҳозирам алҳамдулилла беҳтарини, Бобиҷон, аммо Аллоҳ шоҳидай, пака чӣ мегӯянд, хеле камкам мардими мо чӣ хеле хайпа дӯст медоранд, камкам мефорашу ки аз рӯи яка просмотр бигирем. Бобиҷон, то ҳозира ай соли инак намедонам чанд солаи, 60 солаи, 70 солаи, 50 солаи, намедонам. Бобиҷон, ҳам қабугум буд ки ягон рӯз меҳтоҷи суми ягон номард нашидай, ай кисаи худ хӯрдагӣ будӣ и хӯрда истоди, иншааллоҳ. И меҳтоҷи суми ютубам набудӣ то ҳозирам, и ҳозирам иншааллоҳ далшам нестӣ. Чӣ бугум, чӣ бугум шуморо, бобиҷон? Ба Худо қасам, мегиранд, истифода мебаранд аз номат. Чанд сайт ба номат мекардагиан, медонам, Боби ита, Боби ухел, Боби ухел. Боби азиз, Боби меҳрубон, Парвардигор сарбуланд бошӣ. Агар ту дар ҳаёт аз ман кирта пеш пишонда бошӣ, ҳаёта пастию баландию сахтиё, зиндагиё, ҷангу ҷанҷоло дида бошӣ. Ман 4 сол шид дар ютубо ё 3,5 сол шид, ман ютуба медунам. Хафа нашам, бародаро, ба худ бикашам. Бо номардашда дар ин ютуб бисёра. Як хелош барои просмотр чӣ корое намекунад: виҷдонша мефурӯша, бародариша мефурӯша, луқмаи нон та мехӯра, аёқӣ мерава, гапат мекунад, луқмаи нон та мехӯра, мерава, корча ханҷар мезана пуштат. Ба ҳамн хотир ютуб ҷой ҳаст фоидааш, ютуб ҷое ҳаст ки роҳи правильнаш бо ҳаста, роҳи номардиш. Бобиҷони азиз, аз бораи Худо дӯст медорам. Ба мана як бор видео карда будӣ, аз рӯи видео баъди гапи чапе нисбати ман кардан шуд, гузашт. Чӣ қадар бо гапат кардан ки Бобиҷон, ту чӯа чӣ намекунӣ, видеош кунӣ, не ки шумо гуфте сабр. Мутаассифона, ба ақли тоҷик хеле бисёра, одамои ба ақл хеле бисёра, аммо ҳамаша дар назар надорам. Баъзеҳош ақлшу дар саршу нест, дар чашмшуна. Чизе ки ҳами дидану шунидан, мегӯян ҳами хел, дидану шунидан, мегӯян ҳами хел. Як кора бояд 77 паҳлуша нигаҳ кунӣ, 70 паҳлуша. Ҳазрати Умар мегӯяд ки нисбати як бародарат гап овардан, гуфтан, 70 паҳлуша, як паҳлу, ду паҳлуша нигаҳ намекунанд, мебинанд, сар мекунанд. Нашидагиай дими ягон блогера наги, ҳамун сайте ки бистчанд ҳазор дори, иншоалло аз бомон иҷа мемонем. Кирмак лояки худта ки зиндагии ҳалоли худта ки алҳамдулилла рафтаи содаи, ҳамая пеш бар. Ин мардум аҳамият натӣ, иш вайш вайш вайш, як ғот ҳамаё мебинӣ, ханҷарат мезананд. Худованд ҳама хуб. Бобиҷон, дар охир чӣ гуфтанитам? Дар хонаи Худо ҳастам. Парвардигор ҳама вақт сарбуланд бошӣ, Ҷаннатулфирдавса насибат бигардонад, баракат дар зиндагӣ. Парвардигор фарзандота хизматгор роҳи ислом, роҳи падару модар, роҳи ватани азиз, хизмат дар ҳаққи шумо бошад. Бобиҷон, Худованд дастболо бошӣ ҳама вақт, душманот хур шаванд, хор шаванд, залил шаванд. Бобиҷон, имҷа дуо мекунам. Бобиҷони азиз, Худованд зинда бошӣ. Аз сидқи дил мегӯм, нари ман пушти экран худ пашти 3 рӯз баъд, 4 рӯз баъд, як ҳафта баъд як бор суҳбат мекунем. Нари як бор нисбати як бародармо, алҳамдулилло, Шеринара видео кардани буд, барое ки ҷа минусам ай худат буд, суҳбат кардем, чӣ қадар нороҳат шудӣ. Ба ҳамн хотир, Бобиҷон, пушта дар сарат бигӣ. ҳамчун фарзанд мегумад, яъне ки суханои мо фақат ба ютуб буд, ба зиндагӣ не. Дар зиндагӣ алҳамдулилла беҳтари нисбати ютуб гуфтаистам. Аҳамият нати мардума ба пеш, фақат ҳам корҳои хита кун. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Бобиҷон, бобиҷон қандам, ҳама вақт сарбуланд бошед. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Ина бобои ҳоҷӣ бо хоҳиши шумо якта видео кардем. Ина бачаҳако граница рафта омадан. Ина мошинои худатон, на самом деле мошинчои беҳтарин. Клиенто кайф кардан. Ай клиенто мепурсем. Ай хичон, чӣ хел рафтин омадин ака? Ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом. Сах саломат расидо, рафта омадем, ҳама тинҷа, ҳама нағз, шукрона Аллоҳ. Ягон камбудӣ ҳаста? Не, ягон камбудӣ нест. Акҷо мешин шумо? Ай Абдурахмон ҷони. Машаллоҳ, раҳмат калон. Ассалому алайкум. Амаки шумо чӣ хел? Чӣ хел рафта омадин? Ҳазор раҳмат бобои ҳоҷӣ, манам шофиротон. Нағз рафта омадем, ҳама ҳамин каналҳои тавая тавсия мекунем, ки ин бачаҳо ки граница рафта биёд, бе ягон камбудӣ, бе ягон вай рафта омадем, жалоб вай нест, ҳамаш сад. Раҳмат. Бо дигар акҷо меши таға? Чӣ хел рафти омадӣ мардак бой? Номероро акҷо гирифтӣ? Раҳмат. Саломат бошед. Шумо чӣ хел ака, чӣ хел рафтин омадин? Ина ҷураи ҳоҷӣ, чӣ хел рафтин омадин мардак бой? Амаки ҳозир як минут. Барака биёед, ҳурмат мекунем, иззат мекунем, раҳо дар инамура ғам надодем. Омадем, гап задем, маслиҳат кардем. Ягон ҷода паспорт нишон додем? Ина хотири шумо ҳама пашти без документ буд? Абез пабез кардем. Раҳмат. Акҷо мешинед бобоҷӣ? Чӣ хел рафтен омадем? Ягон шикоят ҳаста? Номеро акҷо гирифта будем мардак боед? Ҳоҷӣ ба чӣ гуфтане дорем? Раҳмат. Хайра, чанд кас мардак борем без документ медем. Ягон проблема шид? Нормал рафта омадем? Чӣ хел хотирҷамъ рафта омадем? Боқимондагӣ клиентода чӣ мегӯем? Тавсия мекунем ҳамин? Раҳмат. Ина мо худамон напурсем, бухчо намегӯянд. Саломат бошед мана. Биёедтон бачаҳо. Ина акаи дигаре. Инам кафе бародаро, айдум буромада. Ина мошинамо буромада яташ. О, ята дигаш ужада ДТП-ам шида. Созада. Инам кафе, хай, ина ҳаво. Ҳаво чёткий, ҳам ҳавои зура, лекин хунука. Нормали пушта бием бачаҳо.